Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Макасак шумадем. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад, обод ва сарбаланд бошед. Чӣ хеле ки шумо диден, дар шаҳри Ваҳдат об омад, чанд хонаро шуд, чанд мошинро вайрон кард, чанд одамо аз дунё гузаштанд ва чандин бародаро гуфтанд ки акай кор дар ноҳияи Раштам шидагай, дар Варзобам шидагай. Ман медонам ки одами откритиям ва чизе ки дар дил ман ҳавая гам мезанам, як хелеш қайчи зада видео намекунам, прямо телефонро гиро мегирам, гам мезанам, телефонро мекушам, видеоро дар ютуб нашр мекунам. Ман инами қа мегум ки инами одамо, инами коре ки дар Тоҷикистон шудак, ин ғазаби Аллоҳай, ғазаби Аллоҳ. Аллоҳ дар мани шумо нишон медиҳад ки мо инаи хеле қудратҳо дорем. Инами қудрате ки Аллоҳ дора дар ҳамаи мани шумо нишон медиҳад. Ва чӣ гуфтаниям дар бораи збор ин як гадогия, як гадогия мошенникия через посредник шумо пула дар ҳамон одаме ки дар кӯмак муҳтоҷ метиҳед. Лекин бисёри ҳамин зборчикҳо дар одаме ки ҳақиқат дар кӯмак муҳтоҷа наметиҳанд пула. Як одаме ки хоҳараш мурда яти дигаша тобаразабило мега тамира хоҳараш мурда сум партоен бо як-ду проблемаҳои дигаша решат мекунад. Проблема дора одам. Эй бародар, проблемаи тира пуле ки барои мурдаи хоҳарат ҷамъ кардастен ку ӯ пул решат намекунад. То вақте ки Аллоҳ проблемаи тира решат накунад ку ягон хел пул тира решат намекунад проблемата. Ира фаҳмидамон. Ёки унау сета бародарое ки бародарои ман неста ва ё сета даюсе ки падаршон дар Москва мурд, се даюсе ки падаршон дар Москва мурд, аз муҳоҷиро пул ҷамъ кардан, барои пул шуда буромаданд болои экран, ҳар як кис доранд, ҳар як гардан 10 рӯз кор мекунанд, пули ҳамун моргу, пули мағзичазу, пули даже ҳамун падаршон метавонистанд ки дар ресторан раванд, ҳафти чилу шанбегӣ мекунанд, чӣ кор мекунанд, бо ҳамун пулҳоро расход кунанд. Лекин накарданд, просто аз муҳоҷиро пул ҷамъ карданд. Унамо ман мегӯям ки даюсанд, барое ки аз фурсат истифода бурда дар мурдаи падаршон бизнес карданд. Баъд чӣ мегӯм бародаро, як чанд кас дига дар комментар нанависем ки барои хиср чида ҷон кардааст ки Ваҳдата ёрдам кунад. Не бародаро, хисри ма якум хисрам уже кимкаи таги хок давайда, уже фарқ надора. Ваҳдата об мебара, омада ними дигаша мебара ва уже рафт ҷоша гирифт. Ӯ дар ӯ дино гашта хисри ма раҳматӣ. Вайда уже дар кор неста. О по там цементи шумо ё стропил ягон чи дар кор ва уже рафт ҷоша гирифт. И хисри дигарим ишам ай Ваҳдата, иш кору 100% зиндагӣ 100%. Ишам ягон проблема надорад. И тим боле ки ҷои хисрим зай мегирад, инҷа ягон об по омадагӣ нест наздики шуда. Бародаро, ҳар касе ки мехоҳен хайр кунен, хайри ҷория мешавад. Унам бародарое ки дар дигар давлатҳо вақте ки фоҷиа шид ёрдам кардем, гап нест, қандтон назанед. Ба тоҷики хитон ёрдам кунед, ба миллати хитон ки дар ҳақиқат дар кӯмак муҳтоҷа. Дар кӯмак муҳтоҷа. Ин ҳамин мардуме ки дар Омид, дар Варзоб шуда мегӯям, дар тарафи Рашт шуда, Рашташ аки ғарб. Ин ҳамин мардум дар ёрдам ин хуба. Чем шумо пула через посредник метиҳед, Тоҷикистон нагӯ хеш табор дорам падару модаратонро пуларо икунед, баранд тиян дар ҳамун ҷабрдидо хонаҳошон созанд, як раҳ соз кунанд, як зиндагишон пеш ба як хелеш либос надорад, як хелеш тамом болои сараш дар хона надорад, просто нол намехе дар берун мондагӣ. Уна ваёро ёрдам кунед. Чем блогерое ки ҳар рӯз мурда, иш мурд, уш мурд, уш мурд. Ҳамин то рӯзе ки ютуб пул медод, ягон хел мурда ягон кас дар кор набуд. Ютуб пултая бас кард, ҳар рӯз мурдакашӣ. Фақат тоҷик мемурда дар Москва тамом. Фақат тоҷик. Бародарои Бадахшон айма хафа нашавед. Ман шуморо раздилат карданӣ нестам. Оли бо ягон питух нагӯя ки ина бародар тоҷик помирӣ гуфт, ванҷӣ гуфт, дарвозӣ гуфт, язғуломӣ гуфт, номои қишлоқҳои шуморо гирифту. Шумо на самом деле шери наред. Ягон тато мира ман оли ягон бор дар ютуб надидам ки ягон мурдаи помирӣ, ванҷӣ, дарвозӣ дар ютуб буро оварда бошанд, 6 ҳафти дигаш анам қамқаршам монда бошаду
бародаро хай ҳамин бародари мо айдино гузашта ёрдам кунед. Инаи бародаро ягон ташкон ки гузашт худоншоати ҷош да ҷамъ гирд мекунанд, мегиранд намехи спокойно мебаранд. Даже ягон кас дарак намеёва, ягон блогеро даже успед намекунанд дарак ёванд ки авай одам мурда айдино гузашта. Ва мардуми ёвон шумодам гап неста. Ман чандин бор дидим мурдаи ёвонӣ дайнами нишно гурад ҳамихи хайпу ҷамъш карданд, Тоҷикистон роиш карданд. Дар Калуга яду бародарои ёвонӣ гузашта буданд, ора ҳамихи ёвониро ҷамъ карданд, гирдан роӣ карданд. Мана нагӯянд ки ман тоҷикоро минтақа ба минтақа ҷудо кардастам. Ман просто шерои нар буданшонам гуфтастам. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳ боша. Касе ки хайр карданед, рост Тоҷикистонда хайр кунед, ин мурдо сомонаро бепул мебара, метавонед ки дар ё накунед. Ман мегӯм накунед. Ё миллион ҷамъ кардастан, ози ҳамин рафтан гира ку уже тоҷикои аз Тоҷикистон просто мебиён ҳаминҷа. Просто мебиён, мегӯянд онна шаво бара, мегӯянд кор нашид. Ай болои 15 этаж мебурад, мепартояхча, медонад ки пага ай кадом мор, кадом блогер бо мебара, видеош мекунад, боз борш мекунад, Тоҷикистон роиш мекунад. Мегӯяд хай ман нахӯнам, бачаҳои ман дар ягон 100-200 ҳазор мумкин аст сари 1 миллион, 100-200 ҳазор роӣ кунанд. Хача мепартояд ки хона дар хӯранд 200 ҳазор роӣ кунанд. Барои ҳам ка касе ки хайри ҷория дар кори шумо дорад, шумо мехоҳед ки хайри ҷория дар номаи аъмолтон нависта шавад, ба шаҳри Ваҳдат, Варзоб, ба ноҳияи Рашт, байнаи бародаро, апаву хоҳаро ёрдам кунед. Агар ки касе ки хоҳем ки просто барои пултон бесоҳибай, ҳамон блогер дар партоед, обод ва сарбаланд бошед. Дарди дил ма гуфтум.